ассалому алайкум тамошобинони арҷманд. Боз фурсати нашри навбатии барномаи милитсия хабар медиҳад фаро расид ва шумо имкон доред бо фаъолияти милитсияи суғд ошно шавед. ҷузъиёти баъзе аз ҷиноят ва ҳуқуқвайронкуниҳоро ки милитсия дар шаҳру ноҳияҳои вилоятии суғд ошкор намудааст, ман майёри милитсия Акбар Шарифӣ ба шумо шарҳ хоҳам дод. тасарруфи нақлиёт аз қароргоҳи қатораҳо. фикр карда будам ки соҳибаш ҳоли вери намеёд, хаба вақте миткини медодига будем. шабнишинии хайрбодии хонандагони мактаб онҳоро ҷавобгар намуд. гирифтани пора бо ваъдаи дохил намудан ба донишгоҳ. шарҳи ин ва дигар хабару гузоришҳо дар барномаи милитсия хабар медиҳад. гирифтани пора бо ваъдаи дохил намудан ба донишгоҳ ҳолати ҷиноятиест ки кормандони шӯъбаи кофтукови ҷиноятии раёсат дар натиҷаи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ ошкор намуданд. гумонбаршуда омӯзгори донишгоҳи давлатии хуҷанд мебошад ки бо гирифтани 8000 сомонӣ довталабро барои донишҷӯ шудан умедвор кардааст. ҳангоми гузарондани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби масъулини шӯъбаи кофтукови ҷиноятии раёсати вазорати корҳои дохилӣ ва прокуратураи вилояти суғд муайян карда шудааст ки сармуаллими факултети тарбияи ҷисмонии донишгоҳи давлатии хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров Набиҷонов Алиҷон Мамаҷонович соли таваллудаш 1987 бо ваъда ба воситаи шахсони мансабдори соҳаи маориф аз ҷумла муассисаҳои олии таълимӣ барои ба факултети ҳуқуқшиносии донишгоҳи давлатии ҳуқуқ бизнес ва сиёсати Тоҷикистон дохил намудани довталабе ки сокини ноҳияи Бобоҷон Ғафуров мебошад ҳамчун пора 8000 сомонӣ талаб карда гирифтааст. кадом кора шумо? чанд пул гирифтедни? маблағи пулидани? дар ҳаминҷаст. манфиати шахсиро болотар аз масъулият ва ӯҳдадориҳои касбӣ гузоштан оқибаташ танҳо беобрӯист. санаи 6 июл дар шароити идорашавандаи оперативӣ дар маркази шаҳри хуҷанд ҳудуди хиёбони Исмоили Сомонӣ омӯзгори дар гирифтани пора гумонбар дар дохили воситаи нақлиёти шахсияш сабукрави тамғаи БМВ баъди аз довталаб гирифтани маблағи пули 8000 сомонӣ дастгир гардида мақомоти тафтишотӣ нисбаташ бо дастрасии талаботи моддаи 319 кодекси ҷиноятӣ гирифтани пора парвандаи ҷиноятӣ оғоз намуд. ба таъкиди мақомот дар мавсими дохилшавӣ ба муассисаҳои таълимӣ ин гуна ҳолатҳои ҷиноятии хусусияти коррупсионӣ дошта ба назар расида тақаллубу тасарруфкорӣ авҷ мегирад ва миёнаравони муфтхур ки дар асл ба фаъолияти маркази миллии тестӣ таъсир ва дахолат карда наметавонанд бо рафтори ноҷо шаффофияти устувори донишҷӯ шуданро ки дар мамлакат бо таъсиси маркази миллии тестӣ фароҳам гардид доғдор месозанд. дар шароити имрӯза дониш ва саводи тавоно ягона роҳи муваффақият барои донишҷӯ шудан аст. мақомоти корҳои дохилӣ аз шаҳрвандон талаб менамояд ки барои дучор нашудан ба ҳолатҳое дар гузориш инкос ёфта танҳо ба қобилияти зеҳнии худ такя намоянд. оиди ҷиноятҳои маълумот хоҳем дод ки ба ҳаёту саломатии шаҳрвандон алоқамандӣ доранд. одамкушӣ кирдори ба ҷомеа хавфноке маҳсуб мебошад ки зарар расондашдаро барқарор кардан ғайриимкон аст. мақомоти милитсияи шаҳри Таравшан содиршавии ҷинояти махсусан вазнини одамкуширо ба қайд гирифта шахсияти гумонбарро муайян ва бо изи гарм ӯро боздошт намуд. шаҳрванд Фарҳоди Ҳасан соли таваллудаш 1998 истиқоматкунандаи кӯчаи Аҳрор Мухторови шаҳри Таравшан дар ҷинояти мазкур гумонбар аст ки санаи 4 июл дар дили шаб тахминан соатҳои 23 дар натиҷаи муноқишае ба миёномада ки характери маишӣ дорад ҳамзисти худ шаҳрванд Воҳидова Ганҷина Бахтиёровна соли таваллудаш 1996 ва модари ӯ Буриева Дилсора Абдуллоевна соли таваллудаш 1976 истиқоматкунандагони ҷамоати деҳоти қалачаи калони шаҳри Таравшанро бо истифода аз корди хоҷагӣ захмӣ менамояд ки ба марги ҷавонзан Ганҷина Воҳидова меанҷомад. عملی اخیری ما توی میکشم گفتم تو برداشت کی دست سایب زدم من اینجوری منه دست سایب زدم کارد گرفتم و زدم نخی مادرشه مادرشه چند تا زدن مادر که بیت زدم خب بعد پس اون چی با من بار به من گفتم تو میشم و با من جاش زدم نخی چند تا زدن سه تا баъди содир намудани ҷинояти махсусан вазнин ҷои ҳодисаро тарк намудан кирдорест ки мақомоти тафтишотӣ ба гумонбаршуда Фарҳоди Ҳасан нисбат медиҳад. аммо ин гурез пои дер давом накарда бо гирифтани ахборот гумонбар дар натиҷаи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ ба дасти милитсия афтод.
тавре гумонбаршида нишон дод медиҳад ҳарчанд муносибати онҳо дилпазиру ошиқона оғоз ёфта бошад ҳам давоми ҳамзистӣ тахту ҳамвор набудааст. Рӯзи ҳодиса низ бо мақсади баррасии муаммои молумулкӣ гумонбаршида ба хонаи ҳамзисташ меояд ва ӯро модару духтар дағалона пешвоз гирифтанд ва хуштоманшаванда гӯё дар даст кор доштааст. маҳз баъди гирифтани олоти тезу буранда аз дасти зан дар саҳни ҳавлӣ бо истифода аз ҳамон корт ба соҳибони хона ҷароҳат расонда шудааст. марги маҷбурӣ дар ҳолати ба беморхона дастрас намудани ҷабрдида фарор расидааст. Sabab همین خشتامانم موبایل می‌دارم خیلی کراچی نخواست خانه بردم خانه شرایط نیست که چند بار گرم بود خیلی محصول خانه شو رفتم. اما روزی حادثه چی گفت؟ وقتی که رفتید خانه‌شون بین شما و اون زن سوم یورفتی بود. من سوم وارم رفته و یه داوید کارت که برام من گرفتم کارت که زدم. شما با خود کارت نداشتید؟ نه. چند مرتبه کیرا چند مرتبه؟ 3 مرتبه اویلم زدم 2 مرتبه مادرش. ҷанҷоли маишӣ ба содиршавии ҷинояти махсусан вазнин одамкушӣ хотима ёфт. аз рӯи ҳодиса мақомоти прокуратураи шаҳри Старавшан бо моддаи 104 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз намуда гумонбаршида дар ҳабси пешакӣ қарор дорад. идомаи барнома тасарруфи воситаи нақлиёт аз истгоҳи қаторавии шаҳри Бӯстон ки аз давлати хориҷа интиқол дода шуда буд баъди муроҷиати ҷабрида ошкор карда шуд. милитсия шахсияти гумонбарро муайян ва автомошинаи тамғаи BMW F10-ро ба соҳибаш баргардонид. шаҳрванд Сатторов Умедҷон Исроилҷонович соли таваллудаш 1998 истиқоматкунандаи шаҳраки Ғафурови ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ки ба ҳайси ронандаи эвакуатор дар ҳудуди қароргоҳи қатораҳои автомошинакашонии шаҳри Бӯстон ба соҳибкорон ва харидорони воситаи нақлиёт хизматрасонӣ мекард, амалеро иҷро намуд ки пеш аз ҳама ба шаъни ҷавонмарди дорои тану ҷони солим ва қобили меҳнат намезебад. ном бурда санаи 26 июни соли равон худсарона ва ғайриқонунӣ контейнери ба соҳибкор Комилҷон Раҳимов истиқоматкунандаи шаҳри Хуҷанд тааллуқ доштаро кушода аз дохилаш як адад автомошинаи тамғаи BMW F10-ро тасарруф карда ба маблағи 120 000 сомонӣ фурӯхтааст ки ба нисфи арзиши аслии он баробар аст. фикр карда будам ки соҳибаш ҳоли вери намеёд хай ба бахти миткили медодига будем. милисия дастгирӣ кардан хай мошинашо вазорат карда додем. дар ҳудуди ҳамон истгоҳи вагонҳо шумо ки шуда кор мекунед? Альянс эвакуатор. аз ин пешам ба ҳамин корҳо машғул будед? якум бор. ҳамин идеяи тасарруфи воситаи нақлиёт аз куҷо пайдо шуд шумо? ҳамин яку аввора мехоҳем фикрро зад сарва кушодем. бо нобакории худ гумонбаршида Умедҷон Сатторов ба соҳибмулк 230 000 сомонӣ зарар расонидааст. муроҷиати ҷабрида ба раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд ва роҳандозии чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони шӯъбаи кофтукови ҷиноятии раёсат имкон дод шахсияти зараррасон муайян ва моликияти соҳибкор барқарор шавад. айни ҳол аз рӯи ҳодиса бо моддаи 244 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда алоқамандии шахсони дигар ба ҷинояти мазкур мавриди корбарии милитсия қарор дорад. фармоишӣ будани дуздӣ яке аз фарзияҳои мақомот мебошад. нозирони минтахавии милитсия дар ноҳияи Ҷабор Расулов дар ҳудуди маъмурии хизматӣ ҳолати ташкили шабнишинии хайрбодӣ аз ҷониби хонандагони яке аз мактабҳои таҳсилоти миёнаи умумии ноҳияро ошкор намуданд. айниқтараш хонандагони синфи 11 иборат аз 24 нафар сари як дастурхони пурнозунемат дар тарабхона сарҷам шуда буданд. нозирони минтахавии милитсия ва кормандони хадамоти огоҳонӣ пешгирии қуввайронкунӣ дар байни ноболиғону ҷавонони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Ҷабор Расулов ду ҳолати ташкили шабнишинии хайрбодӣ аз ҷониби хаткунандагони мактабро ошкор намуданд. ҳуқуқвайронкуниҳо дар самти Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросимҳо дар Ҷумҳурии Тоҷикистонро дидаву дониста хаткунандагони мактабҳои рақами 5 ва 6 ноҳия содир намуданд. ҳатто дар чорабинӣ ташкил намудаи мактаббачаҳо волидони онҳо низ иштирок доштанд. масалан ин наворҳо саҳнаи зиёфат ё шабнишинии хайрбодии хонандагони синфи 11 мактаби таҳсилоти миёнаи умумии рақами 5 ноҳия мебошад ки дар тарабхонаи Зулола воқеъ дар ҷамоати деҳоти ғулакандози ноҳияи Ҷабор Расулов сурат гирифтааст. ба ҳамин монанд дар тарабхонаи мазкур хаткунандагони мактаби рақами 6 низ шабнишинӣ оростанд. ин дар ҳолест ки вазорати маориф ва илми ҷумҳурӣ бо мақсади амалӣ намудани талаботи Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросимҳо дар Ҷумҳурии Тоҷикистон
Таҷикистон пешгирӣ аз ҳодисаҳои нохуш бо иштироки мактаббачаҳо, ҷамъоварии маблағ, тарабхонаравӣ ва зиёфатороӣ ба муносибати хатми мактабро манъ намуда, мудирони шуъбаҳои маорифи шаҳру ноҳияҳоро дастур додааст, ки пеши роҳи ин гуна ҳолатҳо гирифта шавад. Бо ошкор намудани ҳолати мазкур нисбати 28 нафар волидайни хаткунандагон бо дастрасии талаботи моддаи 90 Кодекси ҳуқуқи вайронкунии маъмурӣ барои иҷро накардани ӯҳдадории таълиму тарбия протокол тартиб дода шуд. Инчунин роҳбари тарабхона соҳибкор Гулов Гул Авазвич аз таъсиррасонии ҳуқуқӣ бенасиб намонда, дар асоси фаъолияти ғайриқонунӣ нисбаташ бо моддаи 617 Кодекси ҳуқуқи вайронкунии маъмурӣ протоколи маъмурӣ тартиб дода шудааст. инҷо расидаем ба интиҳои барнома. ноадолатиро дидан ва дар баробари он хомӯш истодан маънои худ дар он иштирок карданро дорад, гуфтааст донишманди фаронсавӣ Жан-Жак Руссо. мо низ даъват менамоем, ки дар баробари дидани кирдорҳои зидди ҳуқуқӣ хомӯш набошед ва барои аз байн бурдани он ба милитсия хабар диҳед. фаъолияти дастаҷамъонаи мо ҷомеаро аз нобакорию бетартибӣ ҳифз менамояд. то дидори навбатӣ, тан сиҳату хонаобод бошед. хайр.